авҷу суръати корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳри Душанбе давоми солҳои охир ба таври бесобиқа таъмин шудааст, ки ин ҳама натиҷаи самараи меҳнат ва ташаббусу иқдомҳои бунёдкоронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мебошад. Ҳамин аст ки ҳоло симои пойтахт куллан тағйир ёфта, он ба яке аз шаҳрҳои пешрафта дар ҷаҳон табдил ёфтааст. Ин раванд ба таври ҳамешагӣ дар ноҳияҳои шаҳр идома дорад. натиҷа ҳамин аст ки сатҳу сифати зиндагии сокинон низ беҳтар гардидааст. корҳои навсозӣ дар инфраструктураи биноҳои қабл аз замони истиқлол бунёдшуда низ зери таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти шаҳр қарор гирифтааст. лифтҳои биноҳои баланддоштонае ки солҳои пеш дар шаҳри Душанбе бунёд шуданд, дар аксари маврид корношам гардида, ҳоло имкони истифодаи онҳо мавҷуд нест. бо мақсади бартараф намудани ин мушкилии сокинон, ҳоло дар шаҳри Душанбе лоиҳаи навсозӣ, таҷдид ва пурра иваз кардани лифтҳо дар хонаҳои истиқоматии бисёр ошона, ки то давраи иstiqлолияти давлатӣ бунёд гардиданд, амалӣ шуда истодааст. ин ташаббус бо супориши бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ роҳандозӣ гардида, татбиқи пурраи он ба беҳтар кардани шароити иҷтимоию маишӣ ва баланд бардоштани сатҳи амнияти сокинони пойтахт равона карда шудааст. лоиҳа аз буҷети мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе маблағгузорӣ карда мешавад, ки он ғамхории пайвастаи роҳбарияти шаҳрро дар самти неҳукаҳволии сокинон инъикос мекунад. ҳамин аст ки сокинони пойтахт низ аз роҳандозии ин иқдоми раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ қаноатманд мебошанд. мо истиқоматкунандагони кӯчаи Неъмат Қарабоев, бинои 92 дроб 2 солҳои зиёд буд ки аз лифти бино истифода бурда наметавонистем, зеро ки лифти бинои мо хеле солҳои пеш насб карда шуда буданд ва дуруст фаъолият намекард. имрӯз хеле хурсандем ки бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба бинои мо лифти нави замонавӣ насб карданд ва он хеле хуб фаъолият менамояд. мо сипосгузории худамонро ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонем, ки барои мо барои зиндагии арзанда чунин шароити хуб фароҳам оварданд. дар ҷараёни корҳои лоиҳавӣ муайян гардидааст, ки дар хонаҳои истиқоматии шаҳри Душанбе бо баландии 9, 12, 16 ва 18 ошёна 572 лифт истифода бурда мешавад. давра ба давра иваз кардани лифтҳо амнияти онҳоро баланд бардошта, шароити зисти сокинонро беҳтар хоҳад кард. пудратчии лоиҳа ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди имод Душанбе мебошад. дар ҷараёни корҳо лифтҳои истеҳсоли ватанӣ, ки ба стандартҳои муосири сифат ва бехатарӣ мувофиқат мекунанд, истифода бурда мешаванд. соли 2025 дар шаҳр аллакай 47 лифти нав мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, ки боиси хурсандии сокинон гардидааст. мувофиқи иттилоъ, дар соли 2026 насб ва ба кор даровардани зиёда аз 100 лифти муосир ба нақша гирифта шудааст. татбиқи лоиҳаи мазкур саҳми муҳим дар рушди инфраструктураи шаҳр дар самти баланд бардоштани сатҳи зиндагии сокинони шаҳри Душанбе маҳсуб мешавад.